салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё барселона боз як ҷоиза барои барса минус шуд. ҳанӯз дар марҳилаи якчорфинал мо аз ҷоми испания берун шудем. лигаи чемпионҳоро ҳисоб накунем, танҳо ҷоми грампер боқӣ мемонад. мағлубият аз дастаи атлетик аз он ҷиҳат сахт буд ки мо як бозингари дигари худро аз даст додем. балде ба эҳтимоли зиёд ба муддати 4-6 ҳафта аз саф афтод. ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. лайк монед ва дар канал обуна шавед. мо бошем мисли ҳар вақта оғоз мекунем. дӯстон, сарпарасти барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо ҳар вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мегуфтем баъди ҷеи калони реал дар ҷом ҷоиза моли мо мешавад, аммо атлетик ин тавр фикр надорад. аввал бояд ишора кунем ки барселона боз ҳам бозии берангу нур бо Валверде анҷом дод ва тез-тез памперс иваз кард. узр, ин навбат Валверде аут гуфта наметавонем, зеро боси пешинаи мо дар он тарафи сангар қарор дошт. дар бораи ҳайати асосӣ гап занем. агар дар бозӣ бо атлетик хави чунин 11 нафари беҳтаринро ба ин тартиб вориди майдон кард. дарвозабон Пеня, Кундеу Балде аз ду канори ҳимоя ва Кристенсену Араухо мисли девори Бухоро дар маркази дифоъ. аз канорҳои маркази майдон бошад Педри бо Гюндаган буданд. дар маркази нимҳимоя барояшон Френки талош мекард то ёрдам кунад. дар яке аз голҳо маъз бозингари нидерландӣ шарманда шуд. се нафари пеш бошад Торесу Левандовски дар мобайн ва Ямал аз канори рости хати ҳуҷум буданд. ҳамин тариқ хави бо тактикаи 4-3-3 ба шапошапи сафари оғоз кард. Левандовски то дақиқаи 26 тавре бозӣ кард ки гӯё дар 5 моҳ боз ба 5 соли дигар пир шудааст, вале баъдан ба мисоли он тангеми Ҷамшеди Ҳалим яке бедор шуду гол зад. ин ҳам гол аз зарбаи аввалини барселона. агар онро касе дилу гурда пайдо кунаду зарба гӯяд. Торреси вақтҳои ахир холаи ҳамакора тӯбро ба ҷаримагӯ равон кард ва чунин менамуд ки бо ин ҳуҷум аз дастаи барселона ҳеҷ бало намеояд. Берчичи ин ҷо қарори нодуруст баровардани тӯб бо маркази майдон. Левандовски бекора мисли охранникои редлайн фақат поя бардошту дифоъгар зарбаро ба ҷои дигар не ба пои бозингари полшагӣ зад. ҳамин тавр тӯб аз пои акнун Левандовски дохили дарвоза шуд. баъди ин гол барса боз метавонист як голи дигар занад, аммо бо ҳисоби 2-1 дамгирӣ рафт. голи дуюм бошад маҳсули меҳнатҳои шахсии Ямал шуд. бо ин кори дурусташ ин навҷавони хундарҷӯш ба ҳамаи ахмақиҳои кардагиаш ҷавоб гуфт. ламин бо такя ба услуби Робен аз канор ба марказ омад ва беҳуда наомад. аввал ду дифоъгаро лоҳ карду баъд бо зарба ба кунҷи дарвоза нишон дод ки дар вақти гуфтани калимаи талант номи кӣ бояд ба забон оварда шавад. вале аз рафти бозӣ маълум буд ки атлетик ҳам арзандаи бозӣ нест. баъзҳо дигар бе ягон 7-8 бо кӯдакони хави тезакак голи ҷавобӣ заданд. баъди ирсоли Нико Уильямс Сансет ки будани Де Йонгро умуман ба назар нагирифт ва ҳисобро 2-2 кард. дар ин голи атлетик дар баробари Де Йонг Ямал ҳам бад бозӣ кард. ӯ бояд дар ҳимоякунӣ ҳатман аз тренингҳои Рамос Пуёл гузарад. барселона то дамгир шудани бозингарони атлетик дарвозаи рақибро таоман аз хотир баровард. дифоъгарони дастаи хави бошанд ба дараҷаи хаста шуданд ки Кристенсен вақти ивазкунӣ бо Кубарси дар дақиқаи 70 ба зур аз майдон баромад. Араухо бошад зарбаи сангин ба зону хӯрд ва бо ҷаримагоҳ номусакӣ дигар дар майдон медавид. аз атлетик бошад бо омадани Иньяка Уильямс алло дар чашми шогирдони хави зиёд шуд. ин буд ки Ямал вақти контратакаи барса дигар дух накард ки гол занад. як ҳолати дигари голзаниро Ламин дар дақиқаи 85 ҷазир кард. баъди кашида гирифтани тӯб аз Паредес вақти 1-1 бо дарвозабон Агира Себала ҳатто ба дарвозаи холӣ гол назад. ӯ ҷои равон кардани тӯб ба дарвоза кори бемаънӣ кард, яъне тӯбро аз паҳлӯи дарвоза равон намуд. барселона дигар дар як тайми бозӣ ягон зарбаи дигар ҳам назад. дар вақти иловагӣ барселона ба пуррагӣ шер шуд, вале даридану чариданро аз дақиқаи 105 дастаи Валверде сар кард. хауру хисари нав ба бозӣ омада бар ивази фол ҳам бошад ҳуҷумро идома доду Иньяка Уильямс бо дасти холӣ аз Кубоки Африка омада аз кушиши дуюм тӯбро аз пушти Пеня равон кард. як қиёмат мардум дар майдони атлетик бошад аз хурзандӣ дигар
намедонистанд чӣ кор кунанд. Чемпион Испания дар дақиқаи 120 боз як голи дигар тӯҳфа гирифт. Голи чорум аз Нико Уильямс маънои маҳрум шудани Барса аз як трофеи дигар шуд. Метавон гуфт ки бародарони Уильямсо истеъфои Хавиро чанд қадам наздиктар карданд. дар ин баробар Хави хайрухуш бо ҷоми Испанияро ба оромӣ шаҳр дод ва ҳатто розӣ буданашро нишон дод. Ба гуфти Хави бозии хуби ҳариф дар хонаи бобоӣ фурсатҳои гол нашудаи Ямал ба қавли асабҳои аслии нокомӣ буданд. Вақти хулосагирӣ бояд гуфт ки аз ин бохти дардовар шарт нест ки касе худро дор кашад бо чунин шароит фалокат созад. пеш аз оне ки аз ноилоҷӣ сахт дод занед ва алами дил бароред, ақлан як бор фикр кунед ки чӣ шароите мо дорем. Араухо бо дарди зонуи наздик ба марг бозиро давом дод. Кристенсен бе ягон тайёрии хоса 60 дақиқа арақи ҷабин рехт. Педри таоман омода нест ки 120 дақиқа болову поён давад. Кансело ҳам тайёр нест ки баъди ҷароҳат бо қуввати пурра дигарбора пой шиканад. Дар майдон ду навраси 16-солаву ду нафари 17-сола буданд. Бо надоштани имкони олии пурқувват кардани нимҳимоя бо армияи калони мухлисони Атлетик сар ба сар шудем. То саҳар метавон аз Камбудиё гап зад, аммо бо чунин ҳолат Барса арзанда бозӣ кард. Агар Ямал албатта андак дақиқтар зарба мезад. ҳарчанд аламоворам бошад, одами мефаҳмидагӣ мефаҳмад. шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. дар ин ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.